judayam chiroyli kutib olganinglar uchun. борисавум аст ки ба тоҷикистон меоям. маро бо муҳаббат пешвоз гирифтанд. ман аз он чи ба вуқӯъ мепайвандад шодам. мардуми тоҷикистону ӯзбекистон бо ҳамдигар муносибати хуб доранд. барои он ки ин иртибот боз ҳам беҳтар шаванд, ин рӯзҳои фарҳангӣ доир мегарданд. мехоҳам ки шумо низ бо барномаҳои фарҳангии худ ба ӯзбекистон биёед. таманно мекунам ки дар тоҷикистон сулҳ бошад. бар хонадони тоҷик хушбахтӣ мехоҳам. Ман Тоҷикистонро дӯст медорам. Git meni olib ket, sensiz joylarda